барои оилаҳои эҳтиёҷманд маводи хӯрока ва маҳсулоти ғизоӣ тақдим карда шуд. Иқдоми мазкур аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии Дунёи меҳр ба роҳ монда шуд. Ташкилоти мазкур ин навбат тасмим гирифт ки оилаҳои маъюбиятдоштаву эҳтиёҷманди ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро дар арафаи соли нав дастгирӣ намояд. аз ин иқдоми ташкилот чанде аз оилаҳо изҳори хушнудӣ намуданд, зеро ин иқдом каме ҳам бошад барои пешбурди зиндагиашон кӯмак хоҳад шуд. 3 нафар ятими кул нигоҳ кардофтем, якта шавҳар баровардам, якта 21 сола, якта 11 сола, синфи 5 мехонад. Пенсия мегирам, ман пенсионер, ҳеҷ ҷо кор намекунам. Анча ёрдам мешад, раҳматои калон. Дунёи меҳр ташкилоти ҷамъиятии хайриявӣ буда зиёда аз 5 сол инҷониб фаъолият дорад. Кори ташкилот ба дастгирии оилаҳои ниёзманду маъюбият дошта, саҳм гузоштан дар табобату ҷарроҳии кӯдакони оилаҳои камбизоат ва фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ ба оилаҳои эҳтиёҷманд равона гардидааст. тақдими маводи хӯрока бошад аз ҷониби масъулини ташкилоти мазкур дар рӯзҳои ҷашниву санаҳҳои фархунда ба ҳукми анъана даромадааст. миннатдори худамро мерасонам ки ҳамқадар вай ки ёрдам додам ове миннатдори худамро мерасонам. ҳамқадар худованд барори корш натиҳад. Яккашон илем 1000 шаваду се орзу ҳавас кардик бошам, орзу ҳавасшон расам дар соли нави 2022 пурбарор боша. ҳама вақт тинҷи амонӣ боша. дар маҷмӯъ барои 35 оилаҳои ниёзманд маводи яквақтаи хӯрока тӯҳфаҳои солинавӣ тақдим гардид. масъулини ташкилоти мазкур нақша доранд ки бо дастгирии ашхоси саховатманду эҳсонкор иқдомҳои хайриявии худро дар соли 2022 низ идома диҳанд. гузориши Уғлои Раҷаб ва Баҳром Ваҳобов барои барномаи иттилоотии имрӯз.